идомаи хониши саргузашти ҳотами той, сафари дуввум. дар ҳол ҳотам аз хизмати малика баромада дар корвонсаро омад ва бо шаҳзода видо карда рӯй ба биёбон овард. муддати чанд рӯз қатъи манзилу тайи мароҳил карда дар зери дарахте расид ва дар сояи он дарахт бинишаст. ногоҳ овозе ба гӯши ҳотам расид ки нолаву зорӣ мекунад. аз шунидани он овоз тоқат дар дили ҳотам намонд ва аз ҷои худ бархосту ба ҷониби он овоз равона шуд. дар ҷое расида дид ки ҷавоне нишаста ва ашк аз дидагон ба монанди оби равон мерезад, нолаву зорӣ мекунад ва ҳар замон оҳи сард аз дили пурдард мекашад. алқисса ҳотам ба сари он ҷавон расида гуфт: эй ҷавон, туро чӣ шудааст ки ин нолаву зорӣ мекунӣ? он ҷавон ба ҷониби ҳотам нигоҳе карда гуфт: эй барно, саргузашти ман ба шарҳ рост намеояд ва агар аз аҳволи худ шамъае баён намоям, туро дарди сар хоҳад шуд. ҳотам гуфт: эй ҷавон, беибо саргузашти худро бар ман бигӯй. ҷавон гуфт: эй марди нек, аз ин ҷо то ба шаҳри ман 4 фарсанг роҳ аст ва дар он шаҳр мардест ҳорис ном ва ӯро духтаре ҳаст бағоят соҳибҷамол ва соҳибтадбир. ман барои тиҷорат дар ин шаҳр омада будам. рӯзе гузори ман дар зери қасри ӯ афтод. дидам ки он нозанин аз дарича назар карда атрофи оламро тамошо мекунад. ба муҷарради дидан ақлу ҳуш аз сари ман ба дар рафт ва ба дарди ишқи ӯ мубтало шудам. аз мардумон пурсидам ки ин қаср аз они кисту ин духтар зодаи кист? ба ман мардумон гуфтанд: ин қаср аз духтари ҳориси бозаргон аст. боз пурсидам: эй ёрон, он духтар шавҳар дорад ё не? мардумон гуфтанд: ин духтар ба касе намерасад ва ӯ 3 савол дорад. ҳар касе саволи ӯро ҷавоб бидиҳад, духтар ба ӯ хоҳад расид ва ило не. чун ин суханро шунидам, беқарору беором ба дари хонаи маҳлиқо рафтам ва бандавор муроди худро ба ӯ изҳор кардам. ҳориси бозаргон гуфт: ихтиёр ба ман нест, дар ин боб худи ӯ мухтор аст. аз ин ҷо баргашта ба дари қасри он духтар расидам ва ба мулозимони ӯ муроди диламро гуфтам. мулозимони он духтар аз муроди ман огоҳ гашта ба духтар расониданд. духтар маро талабида гуфт: эй ҷавон, 3 савол дорам. агар ин саволҳоро ҷавоб гӯӣ, бисёр хуб, ва ило молу матое ки дорӣ, ҳамашон аз ман бошад. ман низ аҳд бастам, аммо аз ҷавоби саволҳои ӯ оҷиз омадам ва аз пайи ҷавоби он 3 савол дар биёбонҳо саргардон мегардам. намедонам ки охири кори ман чӣ гуна мешавад. ҳотам гуфт: эй ҷавон, саволҳои духтарро бар ман бигӯй. дар ҳол он ҷавони бозаргон гуфт: саволи аввал ин ки мегӯяд: дар навоҳии ин шаҳр нақбест маъруф ва машҳур, хабари он нақбро биёр. саволи дуюми ӯ ин ки шахсе мегӯяд: он чӣ ба кор омаданӣ буд накардам. ва он шарти сеюми ӯ ин ки муҳраи моҳпариро аз ман талаб дорад. бозаргони ҷавон боз гуфт: эй ҷавон, ҳамаи амволро аз ман гирифта, маро аз ин шаҳр ба дар кард. ва ин байтро хонд:
ёри ман ку, ғамгусори ман ку, ман барги хазон, навбаҳори ман ку. гӯянд ба дилбарон биёяд дилдор, бурданд ба ҳаҷр ихтиёри ман ку. алқисса ҳутам гуфт: эй ҷавон, хотир ҷамъ дор, ман бар он шаҳр биравам ва маъшуқи туро бар ту гирифта медиҳам. ҷавони бозаргон гуфт: эй ҳутам, муяссар шудани он духтар аз ҷумлаи маҳолат аст, бинобар он ки ҳазорон ҳазор мардону шоҳони акобирон дар пайи 3 саволи он духтар асири хок шудаанд. мабодо ки ту ҳамчунин шавӣ. ҳутам гуфт: эй азиз, сари худро барои ҳоҷати муҳтоҷон ва муҳимии бечорагон бохтаам. ғами ман чӣ мехӯрӣ? бархез, гирьяву нола макун, бо ман ҳамроҳикунон ба тарафи он духтар равона шав. ҷавон аз ҷои худ бархост ва бо ҳамроҳии ҳотам ба ҷониби шаҳри он духтар озим шуданд. баъд аз чанд соат аз дарвозаи шаҳр дохил шуда, ба дари сарои ҳориси бозаргон ба монанди соҳилон рафта истоданд ва ба мулозимати духтар хабар расониданд, ки 2 ҷавони толиб омада ва ба дари ин қаср истода ва фари шоҳӣ аз ҷабини эшон ҳувайдост. дар ҳол духтар ҳотам ва он ҷавонро андарун талабида, худ дар паси парда биншасту гуфт: эй ҷавонон, ба чӣ кор омадед ва чӣ матлаб доред? ҳотам гуфт: эй барно, дар ҳузури чанде аз мӯътабарон аҳду паймон намоӣ, ман саволҳои туро ҷавоб хоҳам гуфт ва ту аз қавли худ нагардӣ ва нуқси аҳд накунӣ ва ба даст гуфтани ҷавоб ихтиёр маро бошад, хоҳ худ бигирам ва хоҳ туро ба дигаре бахшам. духтар гуфт: хуб аст, хоҳ худ бигирӣ ва хоҳ ба дигаре бубахш. пас духтар чанде аз бузургонро талабида дар ҳузури эшон аҳду паймон карда гуфт: эй ҷавон, агар яке аз ин 3 саволро ҷавоб натавонӣ гуфтан, дар бораи ту чӣ хоҳам кард? ҳотам гуфт: ҳар чӣ хоҳӣ бикун. духтар ҳам қабул кард. ҳотам гуфт: эй нозанин, шарти ту кадом аст? духтар гуфт: шарти аввали ман ин ки дар навоҳии ин шаҳр нақбест, бояд ки аз даруни ин нақб хабар биёрӣ. ҳотам аз ҷояш бархост ва гуфт: фармонбардорам. духтар чанде аз хизматгорони худро фармуд ва гуфт: эй мулозимон, бояд ки рафта бо ин ҷавон сари нақбро намоед. дар ҳол мулозимон бо ҳамроҳии ҳотам омада сари нақбро нишон доданд ва гуфтанд: эй ҷавон, инак ин аст сари нақб. ҳамаи онҳо гашта ба хизмати духтар рафтанд. ҳотам якаву танҳо худро дар даруни он нақб андохт ва манзилу мароҳил тай карда роҳ мегашт. баъд аз чанд рӯз ба ҷое расида дид, ки аз як ҷо равшанӣ менамояд ва ба он ҷониб рафта дид, ки биёбони бепоён ва ӯ дар он биёбон афтода роҳ мерафт. баъд аз чанд рӯзи дигар ба ҷое расида дид, ки ҷӯи об рафта истодааст. дар дили худ гуфт: оби хӯрдании ман соф шуда буд. худои таъло маро ба ҷӯи об расонид. ин бигуфту бар лаби он ҷӯи об бинишаст. чанд кулчаи равғанӣ бо чанд мағзи бодом аз кулвори худ баровард ва бо косае, ки аз як дона ёқути сурх буд, об аз он ҷӯй гирифт ва он кулчаҳоро ба он оби коса тар карда тановул намуд. баъд қадам дар роҳ ниҳода равона шуд. муддати чанд рӯзи дигар роҳ рафта
ба ҷое расид, дид ки девори пуршукӯҳ сар ба сурайё кашида ва аз як ҷои он девор дарвозаи фулодин ниҳодаанд. аз дарвоза дохил шуда пештар рафта буд ки қасри олӣ ба назараш бинамуд ва дар наздики он қаср расида дид ки айвону кайвон ва хобгоҳи олӣ дорад. он мақом макони девон буд. ба ногоҳ девон ҳотамро дида ба ҷониби ӯ хез карда омада дарбанд гирифтанд. хостанд ки пора пора карда бихӯранд. яке аз онҳо гуфт: эй девон, гӯшти одамӣ аҷаб ширин аст, вале агар ин кори шумоёнро подшоҳи мо шунавад, ҳамаи шумоёнро ғазаб ва қатл хоҳад фармуд. бояд ки аз баҳри одамизод даргузарем. ҳама гуфтанд: хуб аст. охируламр ҳотамро махлас дода ба роҳи омадааш фиристоданд. ҳотам аз инҳо халос шуда пештар рафта дид ки макони олие. дар дили худ гуфт: шояд ки дар ин ҷо аз ҷинси одамӣ бошад. аммо аз он ҷо низ девони дигар пайдо шуда омада ҳотамро гирифтанд. ҳотам мутаҳҳир шуд. ин девон низ хостанд ки ҳотамро бихӯранд. яке аз онҳо гуфт: эй девон, ин одамизодро набояд ки нобуд кунед. беҳтар он ки инро ба хизмати шоҳ тӯҳфа барем. подшоҳ дарди шикам ва духтараш ранҷи азим дорад. 1000 одамизодро аз барои муолиҷаи худ ва заҳмати духтараш талабонидааст. ҳеҷ кадоми эшон муолиҷа натавонистаанд кунанд. алҳол ҳамаи онҳо дар банди шоҳанд. биёед ки ин одамизодро ба хизмати шоҳ барем. шояд ки аз дасти ин илоҷи меҳнати шоҳ ва заҳмати духтараш ояд ва бо ин алоқа шоҳ дар бораи шумоён меҳрубонӣ хоҳад намуд.